давоми солҳои охир пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе борҳост ки мизбони мусобиқоти Ассотсиатсияи байналмилалии бокс мешавад ки ҳамакнун аз рӯи шумора 8-умин шоми IBA Pro Box дар Тоҷикистон доир хоҳад шуд. қабл аз шурӯи рақобатҳо чун анъана маросими рӯбарӯ ва вазнкашии иштирокчиёни шоми бокс сурат гирифт. Бояд бигӯем ки президенти Ассотсиатсияи байналмилалии бокс Умар Кремлёв баргузории чунин мусобиқоти сатҳи байналмилалиро дар Тоҷикистон самараи сулҳу субот ва заҳматҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон медонад. С большой гордостью хочу поблагодарить национального лидера Таджикистана Эмомали Рахмона. То, что в то время, когда я был маленький, он этой стране принес мир. За это огромная благодарность. Самое главное, сегодняшняя молодежь не забывала это. Этот путь, который опыт, который страна прошла, народ прошел, много было страдания, и человек взял в свои руки, можно сказать, рискуя собой и семьей, и остановил войну внутри страны. И вот благодаря ему, можно сказать, мы сегодня проводим эти турниры, мирное небо над головой. И Таджикистан, Россия, для меня это, знаете, два братских народа. Потому что мы кровью замазаны, потому что были одна страна, и для меня это до сих пор как одна страна. Наши предки отдали свою жизнь за мир. Они освободили весь мир от фашизма. И мы должны это напоминать молодежи, рассказывать. Этого забывать никто не должен. Наших сегодняшних героев также и наших предков. маросими рӯбарӯ ё худ фейс ту фейс ва ҳамзамон вазнкашии ин мусобиқа дар саҳни ҳавлии театри опера балети ба номи Садриддин Айнӣ баргузор шуда дӯстдорон ва ҳаводорони зиёди боксро ба ҳам овард. бахусус дар ин мусобиқаи сатҳи байналмилалӣ намояндаҳои Тоҷикистон ҳамзамон ду тан аз мушзани соҳибноми кишвар Баҳодур Усмонов ва Давлат Болтаев барои камарбанд мубориза мебаранд. Баҳодур Усмонов бо намояндаи Камерун Кристофер Муаффо рӯбарӯ мешавад ки ӯ низ яке аз рақибони сарсахт ва мушзани маъруфи ҷаҳонӣ ба ҳисоб мераваду дар корномаи варзишиаш ғалабаҳои зиёдеро ба даст овардааст. омодагӣ хеле хуб аст. Рақиб бале рақиби пурқувват аст. мо бо ҳамроҳи муаллимам шишта дидем боксояшро чӣ хел кор кардан дар кураи мо ҳозир ҳеч гуфта наметавонам, лекин пага рингда ҳамаша бо ҳамроҳи мухлисо тамошо мекунем, бо мебинем. мо ҳаракат мекунем ки дастболо шавем. дар мусобиқаи байналмилалии шоми бокс ки мизбонии онро бозам пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе ба дӯши худ гирифтааст, ҳамзамон намояндаи дигари Тоҷикистон мушзани ҷавон Дамир Мубайлихонов бо мушзан аз Гурҷистон Георгий Капанадзе рақобат мекунад. онҳо низ дар назди мухлисон акси хотиравӣ гирифтанд. намояндаи дигари Тоҷикистон дар ин мусобиқа Акмал Убайдов ки 7 набарди пайҳами бидуни бохт дорад, бо Тайфур Алиеви озорбойҷонӣ нерӯсанҷӣ мекунад. Давлат Болтаев аз Тоҷикистон бар муқобили варзишгари таҷрибадори қитъаи Африқо Саламон Адебай ки 14 набар 14 ғалаба ва ягон бохт надорад рӯбарӯ мешавад. Вадим Мусаеви русро рақобати бисёра мушкил бар муқобили намояндаи кишвари Мексика Хосе Мигел Боррего интизор аст. ин рақобат низ барои ба даст овардани камарбанд мебошад. ҳамзамон рақобати бисёра мушкили 10 раунда миёни намояндаи Тоҷикистон қаҳрамони Осиё дар соли 2019 ва соҳиби медали биринҷии чемпионати ҷаҳон дар соли 2023 Баҳодур Усмонов барои ҳимояи унвони қаҳрамонии IBA Pro International дар вазни сабук бар зидди Кристофер Муаффо аз Камерун ки дар зинаи панҷуми радабандии WBO қарор дорад мубориза хоҳад бурд. ин рақобати асосии шоми бокс дар Душанбе маҳсуб меёбад. рақиби Баҳодур Усмонов Кристофер Муаффи 29 сол дошта моҳи сентябри соли 2024 камарбанди WBO Глобалро ба даст овардааст. рақобати дорандаи медали биринҷии бозиҳои олимпии соли 2024 Давлат Болтаев низ барои унвони IBO Pro International аст
ва бар зидди мушзани Нигерия Саламон Адебайо ки 14 рақобати пайҳами бидуни бохт дорад мубориза мебарад. یادآور میشیم که مسابقه شام امروز در شهر دوشنبه در قصر تنیس و مجمع ورزشی آبی برگزار می شود. وارد شدن به مجموعه رایگان بوده همزمان تلویزیون ورزش شام باکس دوشنبه را به طور مستقیم پیشنهاد دوستداران باکس خواهد کرد.